идомаи повести Одина. фурсат. Одина як соли дигар дар ин зиндони бало, яъне хизмати арбобкамол, дандон ба дандон истодагӣ мекард. дар ин муддат ҳеҷ чорае намеёфт ки роҳи гурезро пеш гирад ва сари худро ба ягон дарёи ғурбат кашида озодона нафас барорад. дар ин миён воқеае рӯй дод ки ҳарчанд ба сабаби ин воқеа қаротегин зеру забар шуд, ба Одина роҳи гурез омода гардид. тафсили ин воқеа чунин аст. ширкати роҳи оҳани Бухоро Тирмиз, ки яке аз саҳмдорони калони амири Бухоро Олимхон буд, ба фикри ба даст даровардани коргарони арзон афтода, аз амир мардикор талаб карда ва ба мардикорони талабгор харҷи роҳу музди кор доданро ваъда намуд. аммо олим ин маъноро ба ҳокими қаротегин, ки аз ҷиҳати иқтисодӣ яке аз пасмондатарин қаламравҳои Бухоро буд, навишта аз аҳолии он ҷо дар ин кор фоида бурданӣ шуд. ҳоким ин ҳодисаро барои пулёбии худ фурсати ғанимате шумурда, мардумро, ки ҳанӯз аз ҳақиқати кор хабар надоштанд, ба зуру ҷабр ғондошта ба Бухоро фиристоданӣ шуд. мардум аз ин ҳодисаи ногаҳонӣ дар андешаҳои дуру дароз афтода, барои наҷоти худ чораҷӯӣ карданд. аз рӯи одат дар монанди ин воқеаҳо ягона наҷотдиҳанда пораву ришва буд. ононе ки пул ва чизе доштанд, ба ҳокиму шогирдпешагонаш дода халос шуданд ва ононе ки фақир буданд, лекин ҷавониву қувват доштанд, нафси худро ба ятимии чандсола, ба иборати дигар ба ғуломии умрӣ ба боёну судхӯрон бадалашонро барои ришва пешкаш карданд. баъзе касон ба фурӯхтани писар ё ин ки духтари сағири худ маҷбур гардиданд. гурӯҳе ки на пул доштанду на қувват, на зан доштанду на фарзанд, ризо ба қазо дода Бухоро рафтанӣ шуданд. арбобкамол ҳам дар навбати худ аз ин воқеа фоида бурданӣ шуда, дар пеши калоншавандагон ба Одина гуфт: ман барои халос кардани ту аз ин таҳлуқа ба ҳаким 100 танга пора додам. акнун қарзи ту аз ман боз вазнинтар шуд. агар то қиёмат зинда бошӣ ва тамоми умратро ба хизмату авлоди ман сарф намоӣ, ҳаққи маро адо кардан наметавонӣ. ва ҳолон ки қиссаи арбоб тамоман дурӯғ буд. оре, вай ҳам ба ҳоким 100 танга пора дода буд, лекин на аз барои раҳоии Одина, балки барои халосии Ибод ном писари 22-солаи худаш буд. Одина аз воқеаҳои гузашта ҳушёр шуда, аҳволу феъли арбобкамолро хуб санҷида гирифта буд. вагарна ба ҷавоби арбоб мегуфт: барои раҳоии ман беҳуда заҳмат кашида пора надиҳед. маро ба ҳоли худ вогузор, ки ба қатори равандагон аз ин диёр биравам. агар натиҷа мурдану ҳалок шудан бошад ҳам, ман розӣ ҳастам. ҳамин давлат маро бас аст, ки аз мурданам пештар аз дасти монанди ту золими нобакор халос шавам. лекин аз ин мулоҳизаҳое ки ба дилаш мегузашт, чизеро ба арбоб изҳор накард, балки тадбире ба кор бурда, дар зоҳир худро чунон намуд, ки аз ин кирдори арбоб миннатдору хурсанд шудааст, аммо пинҳонӣ дар пайи кор ва фикри гурези худ афтод. сахтиҳои рӯзгор Одинаи хурдсолро хеле соҳибтадбир ва таҷрибакор карда буд. баъд аз як рӯзи ин гуфтушунидҳо, хати роҳи халос шуданро кашида, худро бемор нишон дод, ки бозиро чунон ҳунармандона бозӣ кард, ки арбобкамол пиндошт, ки имрӯз ё фардо
одина аз дунё хоҳад гузашт. бинобар ин ба фарзанди худ Ибод гуфт: писарам, ҳар чӣ зудтар 1-2 нафар ин салмаро ба хонаи модаркалонаш кучон. агар ин ҷо бимирад, харҷи гуру кафанаш ба гардани мо афтода, мурда 100 чӯб мешавад. Ибод ҳамон соат фармоиши падарашро ба ҷо оварданӣ шуда, аз деҳа 2-3 нафарро ҷиғ зада, 2 чӯбро сароҷа баста ва одинаи беморро ба болои он хобонида, бардошта хонаи биби Оиша бурда супорид. биби Оиша набераи худро ба он ҳол дида, соате беҳуш афтод. баъд аз ба ҳуш омадан, ба рӯйканӣ ва мӯйкашӣ оғоз кард, ба андозае ки мӯи сафедаш аз хуни рухсорааш лолагун гардид. одина вақте аз бозгашта рафтани Ибод ва рафиқонаш хотирҷамъ шуд, чашми худро кушода ба модаркалонаш гуфт: бибиҷон, беҳуда худро ба андӯҳу алам маандозед. ман дар ҳақиқат бемор нестам, лекин барои халос кардани худ аз дасти ин ҷаллодон тадбире андешида худро бемор нишон додам. одина пас аз оне ки қадре дам истод, боз гуфт: тадбир ин аст ки ман имшаб сари худро гирифта аз ин деҳа меравам. ту то 1 ҳафта ин розро пинҳон дор ва ба ҳар касе ки маро мепурсад сахт бемор аст гӯй. баъд аз 1 ҳафта ба пурсандагон дирӯз офият ёфта ба хонаи хуҷаини худ рафт гуфта ҷавоб деҳ. биби Оиша аз шунидани ин воқеаи ногаҳонӣ, ки хабари фироқи доимии ягона фарзанди дилбандашро мерасонд, зор зор чун абри навбаҳор гириста бетоқатӣ мекард. ва рафтани ту мурдани ман аст. раво мадор ки дар ин пиронсолагӣ ман бо сабаби ҷудогии ту гӯё ки ба дасти ту ҳалок шавам, гуфта навҳаву зорӣ мекард. одина бо 1000 гуна лобаву забоноварӣ модаркалони худро бо сабру шикебоӣ далолат карда гуфт: бибиҷон, ҳеҷ ғам нахӯр. агар ман зинда аз ин диёр ба саломат биравам, дар андак муддат соҳиби молу коло шуда ба хизмати ту пас хоҳам омад. дар он вақт Гулбибиро ба ман никоҳ намуда, 1 фарзандатро ду карда ба муроди дилат хоҳӣ расид. гар зиндагист, дида ба дидор мерасад. аммо агар бесабриву бетадбирӣ намуда ба нолаву шева сири маро фош намоӣ, дур нест ки аз тарафи ғаним дастгир шавам. дар ин сурат ин нобакор маро дар ин дунё зинда нахоҳад гузошт. воқеаи гӯсфанди маибшуда ва ҳикояи гӯсфанди маибшуда ва ҳикояи рухсатталабии маро аз хотир фаромӯш накарда бошӣ. аз он ҳодисаҳо ба хубӣ маълум мешавад ки одамкушӣ дар пеши ин ҷаллод аз гӯсфандкушӣ осонтар аст. агар сирам фош гардида ба дасти ин номарди ғаддор талаф шавам, аз ман абадӣ ҷудо мешавӣ ва баъд аз он пушаймоният ҳеҷ суде намекунад. бечора биби Оиша, ки аз атвору кирдори арбоб ба хубӣ хабардор буд, аз гуфтугузори донишмандонаи набераи хурдсоли худ дигарбора ҳушёр шуда, заҳри ҷудоии чандрӯзаро ба умеди шаҳди висоли дуру дарози оянда коми ҷони худ гуворо дид ва аз фироқи абадӣ, ки ба сабаби фош гардидани роз ҳамон соат воқеъ буданаш дур набуд, тарсида ба ночорӣ бо сабру худдорӣ тан дод. одина пас аз гирифтани ризои модаркалони худ, чороқи даридаи худро ба по кард, ба халтаи қадре талқону қурудро андохта тӯшаи сафарро тайёр намуд. шаб баъд аз фурӯ рафтани олам ба торикӣ, кулворро ба пушт бардошта, чӯбдасте ба мушт гирифта, роҳи Фарғонаро пеш гирифт.
2 пос аз шаб гузашта буд, ба қофилаи мардикороне ки ба нияти сафари Бухоро ба роҳ баромада ба дараи кӯҳе хобида буданд ва аз бими гурехтани онҳо давро даврашонро шогирдпешагони ҳокими қаровулӣ мекарданд, расид ва худро беихтиёр дар қатори он ғарибони маҷбурӣ андохт. Шогирдпешагони ҳоким пагоҳи рӯз ҳанӯз офтоб набаромада аз хоб бархостанд. аз нон ва яхнӣ ки барои туша бардошта буданд, шикамҳои худро пур карданд. пас аз он қофилаи мардикоронро ки бисёртарашон пир, мафлуку гурусна буданд, рамавор пеш андохта ба сӯи Фарғона ронданд. кадом мардикоре ки дар роҳ рафтан сустӣ мекард, ба сараш қамчин ва чӯби ясавулии шогирдпешагон ҳозир буд. дар ҳақиқат ҳам ин мардикорон барамаи гӯсфандон монандӣ дошт. ё бемор шавад, ронандаи он гӯсфандон ба хар бор мекарданд ӯро, аммо бемору пасмондагони инҳоро барои пеш рондан мезаданд, то вақте ки дар роҳ мурда монанд. қисса кӯтоҳ, гурӯҳе дар роҳ мурда, бақия ба ҳолати беморӣ ва нотавонӣ ки мурдан аз ин гуна зиндагонӣ 1000 бор беҳтар аст, ба хоки Фарғона расиданд. Одина ки ҷавониву қувват дошт, ҳам талқону қуруд қути лоямуташ муҳайё буд, дар роҳ ба осебе дучор нашуда аз ин дарёи фалокат ба канор саломат баромад. Одина чанд рӯзи худро ба диду боздиди ҳамватанонаш ки баъзе ҳамоли гурӯҳи қаровулӣ чанде муздуриву мардикорӣ мекарданд, пас аз он бо далолати яке аз онҳо ки дербоз дар Андиҷон дар заводи пахтатозакунӣ кор мекард, бахшид.